19 август Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт бинои нави Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанберо мавриди истифода қарор доданд. Бинои нави асосии раёсат, ки аз чор қисм ва 10 ошёна иборат аст, дар масоҳати наздик ба 2 гектар мутобиқ ба талаботи фаъолияти мақомоти милитсия ва бо дар назардошти унсурҳои меъмории миллӣ сохта шуда, дорои тарҳи замонавӣ мебошад. Иншооти мазкур аз ҳисоби маблағҳои буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бунёд гардидааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои тозабунёд дорои инфрасохтори мукаммал ва имкониятҳои фарох буда, 246 ҳуҷраи корӣ ва ёрирасон, маҷлисгоҳи асосӣ бо 346 курсӣ, маҷлисгоҳи хурд бо 40 ҷойи нишаст, хобгоҳ бо 290 рахти хоб, ошхона барои 178 кас дар як вақт, толори варзиш барои машқу тамрини бадан, инчунин майдончаҳои варзиш барои футболи хурд, волейбол ва дигар намудҳои варзишро дар бар мегирад. Бинои наву замонавии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, ки имрӯз бо иштироки бевоситаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд, воқеан боз ҳам як дастгирии навини роҳбарияти олии кишвар ва таваҷҷӯҳи ғамхоронаи Пешвои муаззами миллат ба мақомоти милитсияи пойтахт ба шумор меравад. Имрӯз ин бинои хуштарҳи замонавӣ, ки тамоми шароитҳои хуби муосир ва технологияи наву замонавӣ истифодашаванда дар сохторҳои мақомоти милитсия таъмин гардиданд, ба кормандони милитсия имконият фароҳам меоварад, ки дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, волоияти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандон ва ошкору дастгирнамоии ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва умуман нигаҳдории суботу оромии пойтахти кишвар сарбаландона аз уҳдаи ин вазифаҳои хизматӣ бароянд ва суботу оромиро дар кишвар таъмин намоянд. Дар ошёнаи якуми бинои мазкур осорхонаи таърихӣ таъсис ёфтааст, ки дар он саҳму хизматҳои арзандаи кормандони мақомоти милитсияи пойтахт бо нигоштаҳо, аксҳо ва санадҳои муҳиму нодир инъикос ёфтааст. Таъкид гардид, ки бо ба истифода додани бинои нав кормандони милитсия бо дастгоҳу лавозимоти муосири ҷустуҷӯиву амалиётӣ таъмин гардиданд, ки ин иқдом дар таҳкими волояти қонун, мубориза бо ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар пойтахти кишвар нақши муҳим хоҳад бозид. Бинои нави Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар идомаи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қомат афрохта, на танҳо шароити муосири фаъолиятро барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ фароҳам овардааст, балки бо намои хуштарҳу зебои худ ба симои шаҳр низ зебоӣ зам кардааст. Мо, сохтмончиёни Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, бинои мазкурро кӯшиш намудем, ки дар сатҳи олӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ба анҷом расонем. Корҳои сохтмонӣ дар муҳлати муайян бо маҳсулотҳои сохтмонӣ ба сифат ва тамоми таҷҳизотҳои ба сифате, ки ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ҳастанд, таҷҳизонида шудааст. Боварин дорем, ки солиёни зиёд ба мақомот хизмат мекунад. Ҳангоми шиносоӣ ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи сохтмони литсейи дурахшандагони Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои 640 хонанда бо хобгоҳи муосир барои 260 нафар муаррифӣ гардид. Ин иқдом ифодагари таваҷҷӯҳи хосаи давлат ба рушди илму маърифат, тарбияи насли соҳибилм ва таҳкими пояҳои сохтори мақомоти қудратӣ маҳсуб меёбад. Саҳну атрофи бино комилан мунфарш гардида, дар масоҳати беш аз 3200 метри мураббаъ дарахтони гуногуни нодири ороишӣ шинонида шудаанд, ки ба муҳити атроф зебогиву таровати бештар бахшидаанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида ба корҳои сохтмониву муҷаҳҳазсозӣ баҳои баланд дода, аз масъулин ва кормандони мақомоти милитсияи пойтахт талаб намуданд, ки бо истифода аз имкониятҳои муҳайё гардида содиқона хизмат намуда, дар ҳифзи ҳуқуқу тартиботи ҷамъиятӣ ва таъмини амнияту субот намунаи ибрат бошанд.